бори новинка тамошобинон нигоҳ кунед. Ипек кондитсионерай беҳад хушрӯ расветкои фасони бад доштай. ҳозир ма шумода нишон метим. Нархшон медонед чанд сомонай? Як либос 150 сомонай. Марамат бо касе барои савдо мегира, муроҷиат кунед. Ба ягон сум арзонтон мекунанд. Ира бинед чихо хушрӯчаяй. Материал беҳтарин сифат дора. Бовар кунед, шута мепӯшед. И ҳичи намешава. Ин на ранг мезана. Ина арусако, духтарако, ина барои арусако мисол либоси ваям кунанд зура аруси комплектои фасон мешава. Киртапоча да хушрӯвай, боло пуш да ҳастай. А сангдорошам будай диден духтарако беҳад хушрӯ. Ино чанд пулай сангдорош? Оптовиш, леки сангошона нигоҳ кунед чихо бисёр задагиай. 240 сомон оптовишай. Ипек кондитсионер. ҳозир ма дигар цветошам нишонтон битим. Духтаро интихобшон зиёдай. Хубтар ин ки нависеншона расмоша хичон партоянтона ё ки биёен аз наздик биненда беҳад хушрӯ борошон. Мана бесанг бисёриё мепурсанд. Мана рулон. И ҷои асосишай бори хичонай дасти аввалай. Ина биёен аз анамҷа бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Муаллимаҳора бисёр ина мисол инам хеле чизо мепурсанд менависанд. Ина ипек кондитсионер барои шумо беҳтарин вариант. Ира утюг намекунӣ, беҳад удобнияй, сабука ки хушрӯвай. Ина нархаш 150 сомон як либос. Бозори Корвон даян тарафи пажарка дуюм дарвоза. Дуюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен, дасти чап мегарден, дуюм қатор яди материал фурӯшо чорум одам мешава. Инам ки аз ин тараф чорум, аз тарафи дасти чап чорум ина. чорум одам акай содиқ гӯя нишонтон метиҳанд. Леки агар омада натунен рақамҳо ҳаст, нависен дар равакак бурда шумода доставка мекунанд. Ассалому алейкум духтаракосозе назин саломати хубай. Ма шумода имрӯз як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Бовар кунед ҳамин қадар интихоби борошон зиёдай. Нархошон дастрасай. Бори хичонай дасти аввал. Тамоми намуди адрасу атласа аз иҷа меёбен. Нигоҳ кунед моделҳои новинка. Инчунин паплинора бинен. Интихобша бинен чихо хушрӯ беҳад зиёд. Нархҳо ҳамаш арзон. Бозори Корвон, марамат биёен, бозори Корвон, тарафи пажарка, дуюм дарвоза. Ҳамин дуюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен, дасти чап мешада, дасти чап дуюм қатор гӯен, реди материал фурӯшо. Ина нигоҳ кунед чорум одам мешава, ҷои акай содиқ гӯен нишонтон метиҳанд. Хулас нархошон беҳтаринай. Марамат доставка низ доранд. Касоне ки имконияти омадан надорен, муроҷиат кунед дар равакак шумода бурда мерасонанд. Анам хел анургулакои фасони ҳарир бовар кунед 350 сомон ай ҳамин либос, леки ма шумода ҷоша тавсия метиҳам биёен. Бори хичонай дасти аввалай нархошон дастрас. Марамат 200 сомон. Материалш ҳарир ҳичи намешава. Шушта мепӯшен, ино ҳичи намешана. Ина нусхаи адрасшам будай диден тамоша бино. На танҳо вай анургул, балки нам хел нусхаи адраси фасон ва ира бинен чихо хушрӯ. Духтарако як гапи дига. Бесангам дорана, сангчадорош бинен чихо хушрӯча. Як либос туғри кардагая. Нами як либосош 5 метр меброд. Ҳарир мешувен и ҳичи намешава. Нархаш сангчадорош 200 сомон, бесангчаш 150 сомон бо арзон мешава. Бинен тамоми глоша бесангиш ҳастай. Нависеншона бо барои маълумоти бештар. Мисол хучонкати ҳам суҳбат шавен. Расветкора бин. Ира бинен қа хушрӯча будян. Марамат духтарако бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвозаи пажарка ки даромаден дасти чап мегарден. Дуюм қатор яди материал фурӯшо чорум одам акай содиқ гӯен ҳама нишонтон метиҳа. Хулас агар суроғара наёфтен ё ки омада наметонен, нависен хичон дар равакак бурда шумода мерасонанд. Ва тамоша бино ира бинен ҳамин қадар ма шумода борои фасон ёфтагием медонен нархошон хубай дасти аввал. Инам хел атласои оригинали бахмал атлас. Ҳамино 650 сомон кам нест. Ина марамат иҷада акция рафтестай 490 сомон як либосаш. Глоша бинен иша фасонай иша фасон. Ҳамаш глои новинка. Сангчоша бинен да пурра сангои Сваровски шишагӣ. Ҳама нигоҳ кунед қолаб ба қолаб омадагиай чихо хушрӯгулако. Қисми боло ҳамаш амхелая. Ина болора бинен духтаро чихо бисёрай глошон. Интихоб хеле ва хеле зиёда. Чихеле гуфтам 650 сомон кам нест ҳамин материал. Лекин акция рафтестай 490 сомон. Ина холои туйдор, арусакои хушрӯ, духтарако биёен ҳатман анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Омада наметонен, нависен шуна расмоша мепартоян интихоб кунен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза. Ҳамин дуюм дарвозаи пажарка
пажарка ки ворид гаштен дасти чап мегарден дуюм қатор яди материал фурӯшо акай содиқ гӯен чорум одамай ба осонӣ пайдошон мекунен ҳамаи борошон арзонай бовар кунен духтаро дастрасай нархошон мана галоша бинен чихо бисёрай тамоми намуди галоша меёбен 7 санга мепирсанд бисёриё паплинои фасон ина марҳамат бовар кунен интихоба бинен чихо бисёрай ҳам қа галош фасонай бо 7 сангои оригинал мана сангчоша бинен чихо хушрӯзадагай нархошон 90 сомон як либос 90 сомон якчандша нишон тиен тигр махқулайтона нехел гулако махқулайтона хулас беҳадам бисёрай ҳамаш 7 сангои сваровски шишагӣ нарх 90 сомон як либосаш тамошо бино оптови нархаяи оптови нархаш марамад оригиналу каседа дар кораи рақамошона ман мемонам дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд ира бинен галорохи чихо хушрӯай бозори корвон айҷа биёен тарафи пажарка дуюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен дасти чап мегарден дуюм қатор рияди материал фурӯшо акай содиқ гӯя нишонтон метиҳанд инаи галоям ҳамин нархай 7 санга невохай сангш бисёрай ко ина ино оригиналан тамошо бино нигоҳ кунен сангчошон бисёри бадай инам ҳамин нарх метиҳанд 90 сомон рақамо ҳаст барои маълумоти бештар марамад бо хучонкати як буракак ҳамсӯҳбат шавен тарако лёнои фасон паплинои хушрӯ ҳозимаш мода нишон метиҳем ҳатман тамошо кунен нигоҳ кунен инам ино ҳамаш материалаш лёнай нархаш 150 сомоная анами қолабаш 150 сомонай лолачанам дора мана қолаби лолачаш тамошо бино сангои сваровски 150 сомон тамоми рангошу тамоми галош ҳастай 150 сомонӣ ана баъд дизайн дора дизайноша нигоҳ кунен сангчош пирпирай материал лёнай мина паплинои лёни оригинал ё 180 ана 180 сомонан мана аз инам ҳамаи галош ҳастай мана бинен пирапираян сангчошон ина бинен маникенда чихо хушрӯчаяй ина 180 сомон санги анам хе сваровски пираш ана баъдан ина ино паплинан 160 сомон духтаро ира бинен чихо хушрӯчаяй аз ҳамаи ҳамин намуд материалое ки мо навор гирифтестем бесангшам ҳастай тамошо бино дар кортон боша биёен бозори корвон тарафи пажарка марамад дуюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен дасти чап мегарден дуюм қатор чорум одам мешава акай содиқ гӯя нишонтон метиҳанд инчунин инҷада атласои фасон доранд адрас доранд хулас ҳама намуди материала доранд дасти аввалай бори хичунай нархошон хубай муроҷиат кунен атласои ҷинсовка тамошо бино нигоҳ кунен галои фасонш омадай оригиналош сифатои зуруш марамад ина дар кортон боша биёен бозори корвон ё ки нависен доставкатон кунанд ҳозир ман дигар галоша нишон метиҳам беҳад интихоб зиёдай як либосаш 350 сомон ина марамад 350 сомон сангоша бинен чихо бисёр задагай хушрӯай сангошам галошам ина сифати беҳтарин тамоми галора иҷада меёбен ина бисёриё хоҳиш карда буданд навори атласу адрас кунен гуфта марамад як нуқтаи савдора маш мода тавсия метиҳем ҳатман биёен ира бинен тамоми намуди атласу адрас меёбен бо нархи дастрас бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен дасти чап мегарден дуюм қатор ряди материало чорум одам мешава акай содиқ гӯя нишонтон метиҳанд иҷада нигоҳ кунен ё ҳами хелиан ё дига чиай ё чанд пулан ана хели бамбукови будай духтарако ё моишана мана марҳамат ё шамгулош фасони бад ино 550 сомон ина ҷинсовка дар корайтона ина хел бамбукови дар кор ё ки ипекиш дар кор ҳатто ипекиам доранд биёен ина сангдоруш без сангаш тамоми намудаш ҳастай ипекишам биёен харидорӣ кунен аз ҷои акай содиқ рақамо ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен